маъракаи сафарбарии ҷавонони навдаватшуда ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри ҳисор бо роҳпаймоии осоишта аз бинои комиссарияти ҳарбӣ то қасри фарҳанги шаҳр оғоз гардид. сипас дар чорабинии тантанавии баромадкунандагон изҳор доштанд ки дар рӯзи нахустини даъвати баҳорӣ беш аз 200 нафар даъватшудагон бо амри дил барои хизмат намудан ба ватан ҳозир шуданд. аз ин теъдод 175 нафарашон хатмкардаи курси ронандагии ҷамъияти мададгори мудофиа мебошанд ки қабл аз маъракаи сафарбарӣ ба омӯзиш ҷалб гардида буданд. бо дастгириҳои пайвастаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз шароити будубоши сарбозон дар қисмҳои низомӣ ва таълиму тадриси навазкарон бо техникаҳои пуриқтидор беҳтар гардида, қудрату тавоноии артиши миллӣ дар ҳифзи амнияту истиқлолият ва озодию оромии ватан басо бузург аст. ҷиҳати аз наздик шинос шудани волидон бо шароити будубоши имрӯзаи сарбозон дар қисмҳои низомӣ пайваста аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ чорабиниҳо доир карда мешаванд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавононро ҳамчун нерӯи созандаву бунёдкор, пешбарандаи ҷомеаи навини кишвар ва ояндаи халқамон эътироф карда, дар ҳалли муҳимтарин масъалаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат ба онҳо такя мекунад ва ҷиҳати фароҳам овардани тамоми имкониятҳои замони муосир ба ин қишри ҷомеа тадбирҳои муҳим андешида мешавад. дар идома чанде аз падару модарон ҷиҳати бедор намудани эҳсоси ватандӯстии фарзандон ва роҳнамоӣ намудани онҳо ба хизмати модарватан қадрдонӣ карда шуданд. сипас ба як қисме аз даъватшудагон шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим гардид. барномаи рангини фарҳангии аҳли ҳунар ҷиҳати хотирмон гузаронидани рӯзи даъватшаванда манзури аҳли толор гардонида шуд.